ристон Рустам Миниханов мулоқот анҷом доданд. Сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода рушди ҳамкориҳоро дар сатҳи минтақаҳо ҷузъи таркибии муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистон ва Русия унвон намуданд. Дар ин замина ба густариши самараноки робитаҳо бо Ҷумҳурии Татористон яке аз минтақаҳои аз лиҳози иқтисодӣ пешбари Русия изҳори алоқамандӣ карда шуд. Тақвияту тавсеаи робитаҳои мустақими иқтисодӣ байни субъектҳои хоҷагидорӣ ва доираҳои соҳибкорӣ дар бахши воқеи иқтисодиёт аз ҷумлаи ҳадафҳои рӯзмарра арзёбӣ гардиданд. Дар мулоқот соҳаҳои гуногуни саноат аз ҷумла саноати кӯҳиву металлургӣ, нафту газ, кимиё, саноати сабуку хӯрокворӣ, дорусозӣ, сохтмон, бахшҳои энергетика, нақлиёту коммуникатсия, кишоварзӣ ва сайёҳӣ чун самтҳои ояндадори ҳамкорӣ баррасӣ шуданд. Ҷонибҳо вобаста ба имконоту зарфиятҳои зиёди истифода нашуда барои афзоиши тиҷорати мутақобила ва татбиқи лоиҳаҳои муштараки сармоягузорӣ дар самтҳои афзалиятнок ибрози назар намуданд. Дар идомаи суҳбат ҷонибҳо омодагии амиқи худро ба густариши минбаъдаи робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ аз ҷумла дар соҳаи илму маориф ва тандурустӣ баён доштанд. дар доираи сафари корӣ ба Федератсияи Русия сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар шаҳри Екатеринбург бо губернатори вилояти Свердловск Евгений Куйвашев мулоқот намуданд. Зимни вохӯрӣ сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид доштанд ки Тоҷикистон ва Федератсияи Россия шарикони стратегӣ буда бо сиёсати оқилонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин ҳамкории минтақаҳои ду кишвар низ тавсия меёбад. Сарвазири мамлакат вобаста ба имкониятҳои рушди бештари ҳамкориҳои ду кишвари бо ҳамдӯст ибрози назар намуда тақвияти робитаҳоро дар бахшҳои саноату кишоварзӣ ва дигар самтҳои афзалиятнок ба манфиати ҳарду ҷониб маънӣ дод карданд. Таъкид гардид ки намоишгоҳи байналмилалии саноати Инопром 2024 майдони хубе барои пешниҳод, баррасӣ ва таҳияву татбиқи лоиҳаҳои дуҷониба буда дар ин замина соҳибкорони ду давлат ба натиҷаҳои назаррас ноил мегарданд. Ҷонибҳо ҳамчунин ҷиҳати рушди бештари ҳамкориҳо дар соҳаҳои илму маориф ва фарҳанг ибрози назар намуданд. Ёдовар мешавем ки гурӯҳи соҳибкорони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии саноатии Инопром 2024 ки 9 июл дар назар дошта шудааст иштирок мекунанд. Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар ҳошияи намоишгоҳи байналмилалии саноати Инопром 2024 дар Федератсияи Русия аз осорхонаи ҷамъиятии саҳомии Уралмашзавод дида намуд. Тафсилот дар ин бора. 8 июл Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар идомаи сафари корӣ дар Федератсияи Русия аз осорхонаи ҷамъияти саҳомии Уралмашзавод дидан намуд. Ёдовар мешавем ки корхонаи мазкур соли 1933 ба истифода дода шудааст. Сарвазири мамлакат бо шароити корхона шинос шуда ба кори мутахассисон баҳои баланд доданд. Айни замон дар корхона таҷҳизоти комплекси кӯҳӣ, металлургия, саноати семент, соҳаи энергетика, таҷҳизоти бардоштани нақлиётӣ ва дигар таҷҳизотҳо истеҳсол мешаванд. ҷамъияти саҳомии Уралмашзавод яке аз пешсафтарин бозори таҷҳизоти Русия барои металлургия, саноати кӯҳӣ, саноати маводи сохтмонӣ ва энергетика буда дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун пешсафтарин корхонаи барориши маҳсулоти гидроэнергетикӣ эътироф шудааст. Стратегияи рушди ширкат таъсиси корхонаи мошинсозии сатҳи ҷаҳонро пешбинӣ мекунад, ки метавонад талаботи муштариёнро ба таҷҳизот пурра таъмин кунад. дар корхона ҳазорҳо нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин буда вобаста ба гурӯҳ дар системаҳои алоҳидаи коркарди оҳан кору фаъолият мекунанд. дар ҷамъияти саҳомии Уралмашзавод барномаи сармоягузорӣ таҳия ва амалӣ карда мешавад, ки таҷдиди асосии истеҳсолотро пешбинӣ мекунад. лоиҳаи асосии системаи автоматикунонидашудаи банақшагирии даврӣ ба истифодаи саноати коғаз роҳандозӣ шудааст, ки ба корхона имкон медиҳад ба талаботи бозори ҷаҳонӣ маҳсулот воридот намояд. дар баробари коркарди оҳан ҳамчунин дар корхона картон низ истеҳсол мешавад. маврид ба ёдоварист ки корхона таҷҳизотҳои замони муосирро ворид кардааст ва сифати ашёи хоми аз таъминкунандагони Русия воридшаванда ва маҳсулоти истеҳсолшударо аз санҷиш мегузаронанд. бояд қайд намоем ки тамоми маҳсулот ба бозори дохилӣ ворид мешавад. бастабандии картон моли серталаб аст, ки дар тамоми соҳаҳои саноат зарур шуморида мешавад.
در مؤسسه دولتی باغ ایرم شهر دوشنبه دوره نهایی آزمون جمهوری هنر آموز برگزار شد که در انجام آن غالبان برای سزاوار گردیدن به جایهای یکم، دوم، سوم با دیپلم درجه 1، 2، 3 و تحفه های مالی و پولی هوسمند گردانیده شدند. گزارش همکاران ما در همین موضوع آماده شده است. توجه کنید. در باغ ایرم که مکان برگزاری این دوره آزمون مقرر شده است، در گوشه‌های تشکیل گردیده هنرمندان چیره‌دستی که به دوره نهایی آزمون را خط گرفته بودند نمونه‌های گوناگون هنرهای دستی خویش را به معرض تماشا گذاشتند. مهمانان سرول از نمایش هنرهای مردمی دیدن کرده به محصول کار آنها بهای بلند دادند. باید گفت که آزمون جمهوری هنر آموز با تشبث وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان در اساس جدول برگزاری فستیوال، نمایش عید، آزمون‌های عنعنه و هنرهای مردمی و جشن و سالگردها در جمهوری تاجیکستان برای سال 2024 که با امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 12 دکبر سال 2023 تصدیق گردیده است، در همکاری با مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها جهت ترغیب و رشد هنرهای مردمی در ناحیه، شهر و ولایت‌ها گذرانیده شد. باعث افتخار و شرفمندی بزرگی ما است که با سوی استقلال گشتن تاجیکستانی عزیز امروز تمام هنرهای مردمی رشد کرده استند و در ناحیه تاجیک‌آباد هم هنرهای مردمی رشد کرده ایستادند. امروز با برگزار گرداندن فستیوال آزمون هنر آموز که در باغ ایرم شهر دوشنبه برگزار گشته ایستاده است، هنرمندان ناحیه تاجیک‌آباد نیز در این فستیوال آزمون اشتراک کردند و باوری داریم که در این فستیوال آزمونی که امروز برگزار گشت سزاوار جای نمونوی می‌گردند. در رسم افتتاح معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان دلربا منصوری ابراز داشت که هدف اساسی آزمون احیا نمودن هنرهای ملی نیاگان، بلند برداشتن افتخار ملی، ارجگذاری به فرهنگ والا، تربیت زیبایی پرستی، ترغیب و تشویق لباس ملی، به کسب آموزی جلب کردن زنان و دختران و به نسل‌های آینده پیشکش نمودن و به میراث ماندن هنر اجدادی میباشد. از روی هر یک نامیناسیون غالبان جایهای یکم، دوم و سوم معین گردیده با مکافات‌های پولی، دیپلم‌های درجه یکم، دوم و سوم سرفراز گردانیده شدند. امروز در این چوربینی ما تمام محصول دست زنان و بانوان ولایت ختلان و خصوص ناحیه کوشانیان را در اینجا به معرض تماشا و به معرض فروش آورده ایم. خب ما شکرانه تنجی و آرامی دولت میکنیم، شکرانه پیشوای معظم ملت میکنیم که محض با تلاش و زحمت‌های این مرد خیرت همین هنرهای مردمی بخصوص چکندوزی که یک به گوشه فراموشی رفته بود، امروز ما این رو از سر نو احیا نمودیم. پیشکش هم مردم تاجیکستان و سیاحان خارجیانی که به جمهوری ما تشریف می‌آورند پیشکش می‌نماییم. امروز در همین چوربینی از تمام نمودی محصولاتایی که از چکن کاری دستی است آماده می شود ما بر این محفل آوردیم، به این چوربینی آوردیم. امروز در اینجا خریداران خود را دارد و همین توسط همین چوربینی ها ما می توانیم که محصول دست زنان و بانوان را هم با فروش بیاریم، هم برای تماشا بیاریم. در چوربینی گفته شد که مقصد از برگزاری آزمون جمهوری هنر آموز رشد فعالیت هنرمندی، حفظ و نگهداری میراث غیرمادی فرهنگی، تربیت حس زیبایی پرستی، خویشتن‌شناسی، هنرمندی و وطن دوستی، احیای عنعنه‌های اجدادی، هنرهای مردمی و عمومی گردانیدن سنت‌های بهترین هنرهای مردمی، ترغیب تجربه پیشقدم هنرمندان ورزیده، معرفی نمودهای گوناگون محصولات هنرمندی و دستگیری و هوسمندگردانی هنرمندان بوده. اینچنین برای به شغل فرا گرفتن اهالی و بهتر گردیدن سطح زندگی مردم مساعدت می نماید. در شهر دوشنبه فستیوال جمهوری یخماس، دوغاب، شربت میوه و آبهای تشنه‌شکن نتیجه گیری کرده شد. در این تدبیر بیش از 50 شرکت استحصالی اشتراک نموده محصولات استحصال نموده خود را پیشکش ساکنان پایتخت گردانیدند. گزارش نوروز سفرов و علیشیر کرامتov در این خصوص.
фестивали ҷумҳуриявии яхмоз, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан ҳанӯз аз соли 2018 рӯй даст гирифта шуда ҳамасола дар фасли гармо чун анъана баргузор карда мешавад. Тадбири мазкур дар 3 давр доир шуда, дар он коргоҳу корхонаҳои ҳаққӣ ширкат доранд ки ба истеҳсоли маҳсулоти хӯрока аз ҷумла обҳои ташнашикан, яхмоз, шарбати мева ва амсол ба ин равона гардиданд. тадбири имсола дар ҳар 3 давр бо шукӯҳи хоса ва риояи талаботҳои низомномаи он доир шуд. Бо ташкили як намоишфурӯши маҳсулотҳои ташнашикану хоси фасли гармо, ин тадбир барои имсол натиҷагирӣ карда шуд. Дар чорабинии мазкур ки дар боғи фарҳангу фароғатии Куруши Кабир роҳандозӣ гардид, роҳбарияти Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии Кумитаи давлатии шаҳри Душанбе, намояндагони корхонаву ширкатҳои истеҳсолӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуданд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шири хуррамзамини ноҳияи Данғара оид ба истеҳсоли маҳсулотҳои ширӣ яхмоз вобаста карда шудааст. дар давоми як шабонарӯз мо маҳсулотҳои шириро 2 тонну 410 литрро гирифта барои коркарди маҳсулотҳо аз ҷумла қаймоқ, сметана, творог, маска, кефир, ҷурғот истеҳсол менамоем. ҳамин маҳсулотҳои тайёркардагиамон ба тамоми минтақаи Кӯлоб, хусусан ба корхонаҳои воҳид давлатии Роҳи Тоҷикистон ва агентии таъминоти амволи махсуси Тоҷикистон бурда мувофиқи шартнома пешниҳод менамоем. маҳсулоти истеҳсолкардагӣ дар завод, дар корхона намемонад. бо талаботи мизоҷон мо бурда мерасонем. зимни боздид аз растаи намунаи маҳсулотҳои пешниҳод гардида, ҳозирин ба сифати маҳсулоти ба маърази дид гузошта шуда баҳои баланд дода, ба роҳбарону намояндагони истеҳсолгарони ватанӣ ҷиҳати саҳмгузорӣ намудан дар татбиқи ҳадафҳои ҳукумати кишвар вобаста ба рушди соҳаи саноат изҳори миннатдорӣ намуданд. қобил ба зикр аст ки дар даври интиҳоии фестивали ҷумҳуриявии яхмоз, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан беш аз 50 ширкат бо пешниҳоди даҳон намуд номгӯи маҳсулотҳои мавсимӣ иштирок намуда, маҳсулоти истеҳсолнамудаи худро пешкаши сокинону меҳмонони пойтахт гардониданд. имрӯз дар даври ниҳоии фестивали яхмоз, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан аз вилояти Суғд корхонаҳои саноатӣ, соҳаи хӯрокворӣ ва соҳаи гӯшту шир иштирок доранд. корхонаҳои истеҳсоли консерваҳои мевагӣ, корхонаҳои истеҳсоли обҳои ташнашикан ва корхонаҳои истеҳсоли яхмоз ва коркарди шир иштирок дошта маҳсулоти худро пешкаши сокинони шаҳри Душанбе гардонида истодаанд. саноатчиёни вилояти Суғд баҳри пиёдагардонии ҳадафи 4-уми стратегии саноаткунонӣ бо суръати кишвар саҳми назаррас доранд ва саноатчиёни вилояти Суғд бо натиҷаҳои назаррас 6 моҳаро ҷамъбаст гардонида тасмим гирифтаанд бо маҳсулотҳои хушсифату воридот ивазкунанда сокинони ҷумҳуриро таъмин намоянд ва маҳсулоташонро ба хориҷи кишвар содирот намоянд. таъкид гардид ки фестивали ҷумҳуриявии яхмоз, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан бо мақсади баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ ва беҳтар намудани сифати истеҳсолоти ватанӣ гузаронида шуда, яке аз роҳҳои ҳавасманду қадрдонӣ намудани истеҳсолгарони ватанӣ маҳсуб мешавад. тавре иттилоъ дода шуд, имрӯз саноатчиёни кишвар ҳадафҳои ҳукумати мамлакатро дар самти рушди соҳа ба хубӣ дарк намуда, бо масъулият ва ҳисси баланди ватандорӣ дар татбиқи онҳо ҳиссагузоранд ки ин боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст. ба хотири шукӯҳи чорабинӣ барномаи мукаммали фарҳангӣ таҳия ва манзури ҳозирин гардонида шуд ки ба чорабинӣ таровати тоза зам намуд. сазовор истиқбол гирифтани ҷашни пурифтихори миллат 35-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҳисси баланди ватандӯстии сокинони мамлакат дарак медиҳад. бо ин мақсад дар ноҳияи кушониёни вилояти Хатлон низ корҳои ободониву созандагӣ ҷиддӣ ба роҳ монда шуда, бо иқдому дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, соҳибкорони ватанӣ ва сокинон, гӯшаҳои алоҳидаи ноҳия рӯз аз рӯз ободу зебо гашта истоданд. аз раванди корҳои созандагӣ ҳамкоронамон Муҳаммадризо Шарифзода ва Толибҷон Сайфов гузориш медиҳанд. ҷиҳати дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи амалии дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти анҷоми корҳои созандагиву бунёдкорӣ, сокинону соҳибкорони ватандӯсти ноҳияи Кушониён азм гирифтанд иншоотҳои ба нақша гирифташударо ки дар маҷмӯъ 252 ададро ташкил медиҳад, дар вақти муайян гардида сохта мавриди истифодаи умум қарор диҳанд. умуман дар ноҳияи Кушониён бинои иншоотҳои гуногун, муассисаҳои томактабӣ, синфхонаҳои иловагӣ, таъмири роҳҳо, таъмири пулҳо, аз навсозии бунгоҳи тиббӣ, соҳаи тандурустӣ,
ва ғайраҳо корҳои сохтмонӣ идома дорад. То ба имрӯз дар умум 118 адади он мавриди истифода қарор дода шуд. бо боварӣ комил гуфта метавонем ки мардуми сарбаланди ноҳияи кушониён ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо сату сифати баланд пешвоз мегиранд. дар ноҳия баробари бунёди иншоотҳои самти фаъолияташон гуногун дар соҳаи маориф ҳам дигаргуниҳои куллӣ ба амсоли бунёди симхонаҳои иловагӣ ба таври муосир ва таъмиру азнавсозии муассисаҳои таълимию то мактабӣ ба назар мерасанд. ба иттилои масъулини шуъбаи маориф таи солҳои охир бо бунёди бинову муассисаҳои нави таълимӣ ва таъмини симхонаҳо бо таҷҳизоту асбобҳои аёнии таълимӣ шароити ба таҳсил фаро гирифтани насли наврас беҳтар гардида, дар айни замон чунин тадбирҳои ободонӣ дар муассисаҳои таълимию то мактабии ноҳия вусъати тоза пайдо карда, дар назди муассисаҳои таълимии рақами 2, 16 ва 58 иборат аз 16 симхонаи иловагӣ ҷараён дорад ки баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани онҳо барои 400 нафар хонанда ҷои нишаст дар як баъз фароҳам мегардад ва дар сохтмони ин лоиҳа даҳҳо нафар бинокорони маҳаллӣ ба корҳои сохтмонӣ ҷалб гардиданд. дар ҷамоати деҳоти навбаҳор деҳаи наврӯз ба тариқи ҳашар 4 симхонаи иловагӣ иқдом гирифтанд ки сохта ва ба истифода диҳанд. дар худи ҳашари дастаҷамона шахсони саховатманде ҳастанд ки ба ҳаҷи фарзӣ нарафта маблағе ки ба ҳаҷ маблағгузорӣ мекарданд дар худи ҳамаи муассиса маблағи худро истифода бурданд. зиёда аз як моҳ мешавад ки сохтмони 4 симхонаи иловагӣ шурӯъ дорад ва кӯшишу заҳмат доранд ки то соли хониши 2024-2025 ба истифода дода шавад. дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аҳли коллективи муассисаи мо тасмим гирифт ки дар якҷоягӣ бо ассотсиатсияи падару модарон ҷиҳати ҳалли мушкилоти ҷои нишасти хонандагон симхонаҳои иловагиро ба роҳ монем ва аз тарафи ду деҳа деҳаи Ганҷина ва деҳаи Гулистон бо падару модарон дастгирӣ ёфт ва аз моҳи январ аст ки симхонаҳои иловагӣ сохтмонаш оғоз шуд ва айни ҳол чӣ хеле ки мебинем иншоот дар арафаи анҷомёбист. муассисаи мо соли 1964 барои 500 нафар хонанда сохта ба истифода дода шудааст ва айни ҳол хонандагони муассисаи мо 1016 нафарро ташкил медиҳанд ва боварӣ ва итминон дорам ки баъди ба истифода дода шудани иншооти мазкур мушкилоти ҷои нишаст дар муассиса ҳалли худро меёбад. қайд кардан лозим аст ки дар дигар ҷамоатҳо дар ҷамоати Бустонхала 8 симхона як утоқ корӣ ва дар ҷамоати деҳоти Навбаҳор боз як муассисаи аз навсозӣ бо 12 симхона як утоқ корӣ ба истифода дода мешавад. лозим ба зикри хос аст ки чунин иқдомҳои созандагӣ дар ояндаи наздик имкон фароҳам меорад то омӯзгорон рафти таълиму тадрисро дар сатҳи баланд роҳандозӣ намуда насли ояндасози кишварро дар шароити беҳтар ки фарогири ҳама аёниятҳои хониш аст таълиму тарбия диҳанд. стратегияи табдили Тоҷикистон ба кишвари сабз, заминаҳо, ҳадафҳо ва дурнамои татбиқи он зери ин унвон дар маркази тадқиқоти стратегия назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илми амалӣ доир гардид. Ширкаткунандагон перомуни татбиқи босамари ҳадафҳои ҳукумати мамлакат дар самти ба кишвари сабз табдил додани Ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози андеша карданд. тавсияю пешниҳодҳо доир ба ҳалли масоили марбут ба вазъи кунунӣ ва дурнамои табдил додани Тоҷикистон ба кишвари сабз аз мавзӯъҳои меҳварии ҳамоиши стратегияи табдили Тоҷикистон ба кишвари сабз, заминаҳо, ҳадафҳо ва дурнамои татбиқи он буд. аснои баргузории чорабинӣ заминаҳо барои беҳтар гардонидани истеҳсоли нерӯи сабз, ҳадафҳо ва дурнамои татбиқи он дар оянда ва таъмини рушди устувори бахшҳои гуногуни иқтисоди Тоҷикистон, аз ҷумла рушди гидроэнергетика ва истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия матраҳ шуд. вазъи кунунии татбиқи стратегия, тағйирёбии иқлим ва уқибатҳои он, мушкилоти экологӣ марбут ба об ва иқлим, тавсияи ҳамкориҳои устувор ва гузаштан ба рушди босуботи иқтисодӣ дар шароити имрӯза қисмати дигари чорабиниро комил сохт. иқтисодиёти сабз ин қонеъ гардондани талаботи аввалин дараҷаи инсон тавассути он захираҳои барқароршавандае ки дар муҳити зист зарар надорад ва рушди босуботи иқтисодиётро таъмин мекунад. ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2037 бояд ки ба кишвари сабз табдил ёбад. се омили асосӣ аст ки ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун кишвари сабз дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунад. якум, ҷумҳурии Тоҷикистон ягона кишваре аст ки дар байни давлатҳои Осиёи марказӣ ки газҳои гулхонагиро
ба атмосфера бениҳоят кам мепартояд. ва омили дигаре ки ҷумҳурии тоҷикистонро ҳамчун кишвари сабз дар оянда нишон медиҳад, ин мавҷуд будани захираҳои барқароршавандае ки мо дар боло гуфта гузаштем, ин мавҷуд будани обҳо ҳастанд. гуфта шуд ки стратегияи рушди иқтисоди сабз дар тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 дар доираи 21,6 миллиард сомонӣ амал мекунад ки гуфтан мумкин аст иҷрои ин барнома дар оянда кишвари моро ба яке аз истеҳсолкунандагони нерӯи барқи сабз дар минтақа табдил медиҳад. таъкид рафт ки ҷумҳурии тоҷикистон имконоти амалӣ намудани рушди иқтисоди сабз ва энергияи сабзро дорад ва метавонад дар минтақа яке аз кишварҳои пешсаф бошад. ҳадафи рушди иқтисоди сабз ин мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, кам кардани партовҳои газҳои гулхонаӣ, истифодаи самараноки захираҳои табиӣ, ҷалби сармоя ва технологияҳои камасраф аст. дар идомаи ҳамоиш дигар масъалаҳои марбут ба иқтисодиёти сабз, нақши он дар раванди саноатикунонии босуръати кишвар, татбиқи истеҳсоли маҳсулоти сабз ва аз ҷиҳати экологӣ ҷавобгӯй ба стандартҳои байналмилалӣ, дарёфти роҳҳои боз ҳам беҳтар намудани фазои сармоягузории сабз мавриди баррасӣ ва мубодилаи афкор қарор гирифт. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои муассир ва истифодаи имтиёзҳои давлатӣ рушди соҳаи паррандапарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон марҳила ба марҳила таъмин мегардад. натиҷа ҳамин аст ки ҳаҷми истеҳсоли гӯшту тухми парранда ба маротиб афзоиш дода шуд. дар ҳамин бора ҳамкорони мо аз ноҳияи Ҷаббор Расулов гузориш омода намуданд. вобаста ба рушди бомароми соҳаи саноат дар ҳошияи пиёда намудани иқдоми солҳои 2022-2026 эълон гаштани солҳои рушди саноат аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд корҳои назаррас амалӣ мегарданд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Ҷаҳон дар ноҳияи Ҷаббор Расулов фаъолияти 4-сола дошта бо парвариши паррандаҳои хушкзод машғул аст. фаъолияти чунин коргоҳҳои хурду бузурги саноатӣ дар бахши истеҳсолот аз як ҷиҳат ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат намояд, аз тарафи дигар дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ нақши калидӣ дорад. ба гуфти мутахассисони соҳа парвариш ва ба воя расонидани чойҷаҳо ба худ хос нозукиву нигоҳубини махсусро талаб мекунад, зеро агар як чойҷа осеб бинад дар пай талафоти зиёди паррандаро ба миён меорад. бинобар ин бинои паррандапарварӣ ҳамавақт аз 25 то 35 дараҷа хунук нигоҳ дошта шуда ғизо низ бо меъёру тартиби муайян дар вақту соати муайян дода мешавад. иқтидори коргоҳ дар 45 рӯз истеҳсоли 10 тонна гӯшти мурғ мебошад. тухми чойҷа аз пойтахти кишвар шаҳри Душанбе дастрас карда шуда чойҷаҳо давоми аз 28 то 32 рӯз парвариш карда мешаванд. баъдан мавриди коркард қарор гирифта аз гӯшти мурғ 3 нав маҳсулоти гӯштӣ истеҳсол мегардад. теъдоди чойҷаҳо дар коргоҳи Файзи Ҷаҳон айни замон 6000 адад буда 7 нафар корманд ҳамарӯза паи нигоҳубини саривақтиву парвариши дурусти чойҷаҳои хушкзод машғуланд. таври технологи корхона Зафар Али Мухаммедов ба мо иттилоъ дод, ин чойҷаҳо дар коргоҳи мазкур тӯли 2 ҳафта инҷониб парвариш гардида пас аз 10 рӯз мавриди коркард қарор мегиранд. баъдан давоми 2 ҳафта бинои паррандапарварӣ таҳти карантин қарор дода шуда дар ин муддат корҳои санитариву безараргардонӣ дар бино пайваста анҷом дода мешавад. пас аз гузарондани корҳои безараргардонӣ бинои коргоҳ ба қабули тухми чойҷаҳои нав омода карда мешавад. имрӯз ниёзи мардум ба гӯшту маҳсулоти гӯштӣ бештар ба назар расида, ташкили чунин коргоҳҳо дар қонеъ гардонидани талаботи аҳолӣ нақши муҳим дорад. бо усули қадрагӣ бунёд кардани боғҳо ва парвариши сабзавот дар заминҳои лалмӣ натиҷаи хуб дода, ин усулро солҳои охир кишоварзон васеъ истифода мебаранд. дар ҷамоати деҳоти Балхобии ноҳияи Муминобод бо кашонидани хати об бо ҳамин усул як боғ бунёд карданд ва ҳам сабзавоту полезӣ парвариш мекунанд. аз фаъолияти ин хоҷагидорон ҳамкоронамон Шиниҷон Сафарзода ва Сайфиддин Исмоилов гузориш омода карданд. сокини ҷамоати деҳоти Балхобии ноҳияи Муминобод дар ҳамин талу теппаҳо хоҷагии деҳқонӣ ташкил намудааст ва аз масофаи 1.5 километр об кашонида тариқи қатрагӣ дар ин ҷо сабзавоткориро ба роҳ мондааст. айни замон дар ҳамин мавзеъ қаламфуру боймиҷон, помидор, бодиринг ва дигар намуди маҳсулот парвариш карда мешавад. айни замон маҳсулотҳои ҳамин мавзеъ пухта расидааст. ба унвони мисол помидоре ки дар ин ҷо пухта расидааст нисбат ба помидорҳое ки дар заминҳои корами обӣ мекоранд тамъу лаззати дигар дорад.
аллакай маҳсулоти ин хоҷагиро ба фурӯш бароварда истоданд. Дар шароити кӯҳистон ташкили чунин хоҷагиҳо ва бо усули қатрагӣ обёрӣ кардани он манфиати хеле зиёд дорад, зеро ҳам об захира мешаваду ҳам маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ба даст меояд. дар ин хоҷагӣ инчунин дар майдони 2 гектар боғ низ бунёд карданд ки дарахтони боғ низ бо усули қатрагӣ обёрӣ карда мешаванд. хоҷагидорон мегӯянд мушкилоти асосӣ дар кашонидани об ба ин мавзеъ буд ва баъди овардани об зина ба зина заминро ба қитъаҳо ҷудо намуда сабзавот кориданд. як бартарии заминҳои кӯҳистон дар он аст ки ҳашароти зараррасон вуҷуд надорад ва маҳсулотро бенуқсон парвариш менамоянд. усули қатрагӣ бошад кори деҳқононро даҳчанд осон гардонидааст. мегӯянд агар обро дар ҷӯякҳо равона намоӣ якҷоро суроғ карда меравад ва давоми замин беоб мемонад. бо усули қатрагӣ бошад дар як вақт тамоми маҳсулотро об медиҳанд. имсол деҳқонон дар ин заминҳо кишти такрорӣ низ гузарониданиянд. дар ин майдони 1 гектар кишти картошка гузаронидан, аллакай ҳосилро ҷамъоварӣ кардан, ҳосил хуб ба даст овардан, бо ният доранд ки кишти такрорӣ дар он ҷуворӣ мака гузаронанд. инчунин дар ин мавзеъ гармхонаи замонавӣ сохта шудааст ки дар он помидор, бодринг аллакай ба фурӯш бароварданд. майдони беш аз 2,5 гектар боғро ҳам бо усули қатрагӣ парвариш менамоянд. аллакай бисёри ниҳолон боровар шудаанд. майдони зиёда аз 1 гектар замини лалмиро полезӣ кориданд ки моҳҳои сентябр-октябр ҳосили онро ҷамъоварӣ менамоянд. дар дигар хоҷагиҳои ин ҷамоат кишоварзон гармхонаҳо бунёд карда аз онҳо васеъ истифода мебаранд. ниҳолҳои боғҳои бо усули қатрагӣ бунёд намудаашон ҳосили фаровон бастанд ва боғи ангур низ серҳосил аст. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз ноҳияи муминобод барои барномаи навид. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин мулоқоти кормандони соҳаи маориф бо роҳбарияти раёсати маорифи вилояти Хатлон доир шуд. меҳвари ҳамоишро омӯзиши ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки зимни мулоқот бо кормандони соҳаи маориф ва илми кишвар баён шуда буданд ташкил дод. гузориш дар ин хусус. дар ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба яке аз соҳаҳои калидии кишвар илму маориф таваҷҷӯҳи махсус равона гардида барои кору фаъолияти судманду мондагори кормандони соҳа дар ҷомеа шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. бо шарофати сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маориф дар мамлакат сол ба сол рушд карда сатҳи донишомӯзии мактаббачагон беш аз пеш боло меравад ва ҳамин аст ки онҳо дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ фаъолона иштирок мекунанд. ин нуқта дар ҷаласаи кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бо роҳбарияти раёсати маорифи вилояти Хатлон садо дода шуд. ҳамоиши мазкур ба хотири иҷрои амру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати тақвият додани соҳа, амалӣ сохтани сиёсати давлат дар соҳаи маориф, татбиқи консепсияи миллии таҳсилот ва тарбия, иҷрои саривақтии барномаҳои давлатӣ марбут ба соҳаи маориф бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон рӯи кор гирифта шуд. зимни маърузаи баромадкунандагон таъкид гардид ки айни замон дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон 60 муассисаҳои таълимӣ, аз ин теъдод 8 муассисаи ибтидоӣ, 8 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ, 44 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 1 мактаб-интернат барои кӯдакони ятим, 1 кӯдакистон бо фарогирии 40 кӯдак, маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо, таҳсилоти иловагӣ ва технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ фаъолият менамояд. зимни вохӯрӣ бо кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин оид ба пешгирии тамоюли бегонапарастӣ ва ба фарҳанги бегона майл намудани занону духтарони кишвар, пешгирӣ аз ташвиқи либосҳои бегона дар байни баъзе занону духтарон изҳори назар намуда, таъкид доштанд ки ҳисси бегонапарастӣ ва тақлидкорӣ дар мавриди сару либос ва рафтору гуфтор дар байни занону духтарон ва дигар сокинони мамлакат метавонад ба устувории рукунҳои фарҳанги миллӣ таъсири манфӣ расонад. аз ин рӯ аз ҳозирин даъват ба амал оварда шуд ки дар пӯшиши либоси бегона ва рӯй овардан ба фарҳанги ғайримиллӣ бо муассилин дар деҳоту маҳаллаҳо корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монанд. инчунин вобаста ба дигар мушкилоти соҳаи маориф дар ноҳия ва бартараф намудани онҳо ба масъулин дастуру супоришҳои қатъӣ дода шуда иҷрои саривақтии онҳо зери назорат гирифта мешавад. дар рафти ҳамоиш вобаста ба беҳтар намудани шароити таълиму тарбия ва ба синфхонаҳои иловагӣ таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ таъкид шуд ки айни замон дар 10 муассисаҳои таълимии ноҳия муассисаҳои рақами 2,
2 4 10 12 21 22 30 33 52 و 57 ساختمان سیمخانه‌های ایلوگی ادامه داشته بنیاد بینای شعبه معارف ناحیه در عرفه انجامیابی قرار دارد. дар давраи соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи маорифи ноҳияи шамсин шоин рушд карда ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гаштааст. сохтмони муассисаҳои таълимӣ дар ноҳия бо маром рафта истодааст ки сохтмони муассисаи таълимии рақами 10 дар ҷамъияти деҳоти шуробод деҳаи туданӣ барои 240 ҷойнишаст, сохтмони муассисаи таълимии рақами 30 дар ҷамъияти деҳоти чагам барои 300 нафар ҷойнишаст. сохтмонаш бо маром истифода дода рафта истодааст ки дар пеш аз саршавии соли хониш ба истифода дода мешавад. хурсандиовараш ин аст ки дар маркази ноҳия сохтмони бинои нави шӯъбаи маориф аллакай қомат афрохта дар арафаи ба анҷомёбист. ин муассисаҳои таълимӣ ва шӯъбаи маориф аз ҳисоби маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маблағгузорӣ шуда истодаанд. дар назди 10 муассисаи таълимии ноҳия сохтмони 10 симхонаи иловагӣ аз ҳисоби маблағҳои захиравии ноҳияи шамсиншоин ва аз ҳисоби мақомоти иҷрои ҳукумати маҳаллӣ сохтмон бо маром рафта истодааст. дар ноҳия 1169 нафар омӯзгорон ба 11346 нафар хонанда таълим медиҳад ки имсол хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи шамсиншоин дар озмунҳои вилоятӣ 25 нафар сазовори 5 нафар сазовори ҷои якум, 5 нафар сазовори ҷои дуюм ва 15 нафар хонандагон сазовори ҷои сеюм гаштанд. баъди вохӯрӣ бо аҳли маорифчиёни ноҳия роҳбарияти раёсати маорифи вилояти хатлон аз рафти корҳои сохтмонӣ дар бинои асосии шӯъбаи маориф ки дар маркази ноҳия қомат афрохта истодааст шиносоӣ пайдо карданд. иттилоъ дода шуд ки бинои асосии шӯъбаи маорифи ноҳияи шамсини шоҳин аз 3 ошиёна ва зиёда аз 20 ҳуҷраи корӣ иборат буда бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд мешавад. масъалаҳои ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бахусус маъюбон яке аз самтҳои муҳим ва афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта ҷиҳати дастгирии табақаҳои осебпазири аҳолӣ тадбирҳои судманд ва созанда анҷом дода мешаванд. бахшида ба рӯзи маъюбон ки ҳамасола 8 июл қайд карда мешавад дар китобхонаи миллӣ чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. ҳамоиши фарҳанги фароғатӣ таҳти унвони гардасти фитодаи бигири марди баргузор шуд ки дар он меҳмонон ва намояндагони қишри осебпазири ҷомеа иштирок карданд. дар расми ифтитоҳи чорабинӣ зикр гардид ки ҳифзи иҷтимоии маъюбон аз ҷумла шахсони дорои имконияти маҳдуд яке аз самтҳои муҳим ва асосии сиёсати иҷтимоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб меравад. аз замони ба даст овардани истиқлолият то имрӯз тамоми талошҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таъмини кафолатҳои иҷтимоии мардум хусусан маъюбон равона гардида дар ҷумҳурӣ заминаи ҳуқуқии ҳифзи иҷтимоии маъюбон пурра таҳия ва мавриди амал қарор дода шудааст. дар китобхонаи миллӣ рӯзи маъюбон дар Тоҷикистон таҷдид гардида мешавад. ин бо ибтикори шӯъбаи хизматрасонӣ ба шахсони имконияташон маҳдуд мебошад. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, маъюбон барҷомондагон камбизоатон ҳеҷ вақт аз назари ҳукумат дур набуданд ва дур нахоҳанд шуд ва инчунин мо ҳамин чизҳоро ба назар гирифта барои онҳо як чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ пешниҳод намудем ки боиси болидарӯҳии ҳар як нафар шахсони имконияташон маҳдуд дошта мебошад. иштирокдорони ҳамоиш иброз доштанд ки Тоҷикистон ҳамчун ҷузъи ҷомеаи ҷаҳонӣ тамоми санадҳои байналмилалии марбут ба ҳуқуқҳои маъюбон ва таъминоти иҷтимоии онҳоро эътироф намуда ба чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ арҷгузорӣ ва таъмини ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои шахсони маъюбият дошта тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд. дар фарҷоми чорабинӣ баҳри болида хотирии иштирокчиён барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод гардид. бахшида ба рӯзи маъюбон дар ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои бошандагони муассисаҳои иҷтимоӣ чорабинӣ доир гардид. дар он наврасони дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ бо волидонашон аз тамоми деҳоти ноҳия ҷамъ оварда шуданд. хосият Худоёрбекзода дар ҳамин мавзӯъ шарҳи бештар дорад.
бахшида ба рӯзи маъюбон дар ноҳияи шуғнон деҳаи нишуст би ҷамоати деҳоти ғарибшоҳ шаҳбозов чорабинӣ бо шукӯҳ доир гардид. дар он наврасони дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ бо волидонашон аз тамоми деҳоти ноҳия ҷамъ оварда шуда барои онҳо хони идона ва барномаи фарҳангӣ ва фароғатӣ ташкил гардид. дар оғози чорабинӣ чун анъанаи нек ва нишони ифтихор аз даврони озоду ободи ватан гӯшаи намоиши ҳунарҳои дастӣ ташкил гардид. барои меҳмонон иттилоъ дода шуд ки ҳамаи ҳунарҳои манзур гардида аз ҷониби кӯдакони дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ омода карда шудааст. қайд гардид ки дар ноҳияи шуғнон 31 нафар навраси дорои имконияти маҳдуд дар қайд мебошад ки онҳоро ҷамъияти тавонбахшии нур ба таълиму тарбия фаро гирифта. ин ҷамъият дар ҷамоатҳои деҳоти сӯчон, навобод ва ғарибшоҳ шаҳбозов ба 3 марказ ҷудо гардидааст. дар ин марказҳо кӯдакони дорои имконияти ҷисмонӣ ба худ инкишофӣ ва таълиму тарбия фаро гирифта шуда барои онҳо шароити беҳтарини табобату фароғат таъмин карда шудааст. қисмати дуюми чорабинӣ дар толори марказ идома ёфта аз ҷониби кӯдакони дорои имконияти маҳдуд барномаи фарҳангӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. кӯдакону наврасон новобаста аз имконияти маҳдуди ҷисмонӣ бо тамоми ҳастӣ ва самимияти хоса васфи ватани азизро доштанд, зиро бар аъло эҳсос доранд ки давлату ҳукумат ва пешвои харадсолори миллат ҳамеша ғамхору нигаҳбони онҳост. бояд гуфт ки тоҷикистон ки тибқи конститутсия давлати иҷтимоӣ мебошад, ҳуқуқу озодиҳои одамони дорои имконияташон маҳдудро пурра ҳимоя намуда барои ташаккули онҳо дар ҷомеа тамоми шароитҳоро муҳайё намудааст. имрӯз тамоми маъюбоне ки синнашон то 18 сола аст дар ҷамоати ғарибшоҳ шаҳбозов ҳузур доранд ва ба мо барномаи фарҳангиро пешниҳод карданд. дар кишвари мо ҳудуди 200 ташкилот дар самти маъюбӣ фаъолият менамоянд. фаъолияти ин ташкилотҳо асосан ба гузариш аз модели тиббӣ ба модели иҷтимоӣ равона шудааст ки тақозои дунёи муосир ва ҳамчунин тибқи фарҳанги миллӣ ва таъкидоти пешвои муаззами миллат мебошад. муовини раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Нилуфар Асламшоева қайд доштанд ки маъюбӣ набояд сабаби монеаи фаъолияти маъюбон дар ҷомеа бошад. маъюбӣ набояд монеаи маълумотнокӣ ва дарёфтани ҷойи корӣ бигардад. шахсони дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ бо кулли аъзоёни ҷомеа баробар ҳуқуқанд ва иштироки фаъолонаи онҳо дар ҷамъият ҳатмӣ ва зарур мебошад. барои наврасон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардиданд. дар интиҳои чорабинӣ намояндагони ҳукумати ноҳия ва вилоят аз шарту шароити фароғату таълимии кӯдакони дорои имконияти маҳдуд дидан намуданд. иттилоъ дода шуд ки марказ аз ошхона, хонаи фароғат ва утоқи дарстайёркунӣ, инчунин утоқи кӯмаки тиббӣ иборат буда 12 мутахассиси соҳибтаҷриба бо кӯдакон сару кор доранд. дар ноҳияи рашт даври шаҳри озмуи ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ки таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад доир шуд. теъдоди иштирокчиёни ин озмун аз ҳамаи 5 ноҳияи минтақаи рашт буданд ва талош карданд ки бо нишон додани маҳорати худ ғолибият ба даст оварда ба даври минбаъда рохат пайдо кунанд. даври минтақавии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи рашт бо иштироки довталабон аз ноҳияҳои нуробод, сангвор, рашт, тоҷикобод ва лашт баргузор гардид. дар ин озмун наврасону ҷавонони соҳибистеъдод ширкати фаъолона намуда дар назди ҳакамон аз рӯи номинатсия интихоб кардаашон баромад намуданд. рафти ин озмун нишон дод ки дар ноҳияҳои минтақаи рашт шахсони ҳунарманду боистеъдод ва ҷавононе ки зиндагиашонро ба санъат бахшиданду барояшон ғолибият не балки ширкат кардану сайқал додани ҳунару малакаи хеш муҳим аст, кам нестанд. ман Саидова Муслима иштирокчии даври минтақавии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар номинатсияи сарояндагӣ жанри анъанавӣ имрӯз иштирок намудам ва аз тарафи ҳакамон баҳои хуб гирифтам ва хушҳолам ва ман ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифтам. ман Пиров Шаҳром иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи рашт мебошам. ман имрӯз дар даври минтақавӣ иштирок намуда сазовори ҷои намоён гаштам ва ба даври ҷумҳуриявӣ рохат ёфтам ва ман кӯшишҳои беандоза менамоям ки дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои намоён гардам. ҳадаф аз роҳандозӣ кардани озмуни тоҷикистон ватани азизи ман ин дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъати мусиқӣ ва сарояндагӣ, тасвирӣ ва баланд бардоштани маҳорати касбӣ
تقویت بخشیدن به هنر بلند اجرا کنندگی، معرفی فرهنگ والای ملت تاجیک، احترام و اجرگذاری به سنت‌های نیک اجدادی، سطح کسبی اثرهای نوی موسیقی، انتخاب نمونه‌های بهترین آهنگ و سرود و اثرهای رسامی که انعکاس کننده فرهنگ گذشته و امروزه ملت تاجیک میباشد. من خدایار عثمان، اشتراکچی آزمون تاجیکستان وطن عزیز من، از روی نامیناسیای عنعنوی ژانر خلقی از طرف اعضای حکمان بهای خوب گرفتند و دور جمهوری را خواهد یافتند. در آزمون حکمان با برآمد اشتراکچیان بهترین چوربینی بهای بلند داده غالبان آزمون به دور جمهوری را خواهد گرفتند. тамошобинони гиромӣ, ин буд хабарҳои ин соат ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон намудем. бароятон истироҳати хуш таманно дорем. саломат бошед.